Салом духтарои аҳли гурӯҳ, салом подписчикои азиз, духтаракои хушрӯ. Нем материали ки ман дар пешам тунукиш кардагиам и атласои ҳозира балха велурия чи хеле амай я пора кардаги буд. Ростика пора кардаги ман бояд ҳами пешакша хеле балх монда киштара бояд будузем. Овардан анама қадоша просто ман да оварданам киштара духта додан дар кора. Чи хеле пора кардай ҳамаги 8 метр материал пора карда аввал 4 қади яхелара ёфта. Ина дутай байнаш навай ини дупараюша бридема ман хе гилбагил тоғришон кардем. Ман ай пешакай ман қайга намераса ба пиштака. Анами ҷои намерасидагижда мо велур мемонем. Баъд болои велур украшения мебия. Таракои хушрӯ. Инай материале ки мо бояд даҳани кирташа тайёр кунем. Пешай даҳани кирта тайёр кардан лави думан ҳамаш туғрия гило туғрия ине ки иҷа ками баъд мондагия. Мо бояд расчёти даҳани кирташа гирем чанд сантиметрга бояд нукиш дароз бия. Пешакиш кам секунҷа намебияю камака гирдак бояд пора кунем. Ана ира ҳози мо гилбагилай ҳамаи дар гилои атласон ҳамаш гилбагил омадагия. Барои ка пешаки аввал даҳани киртара тайёр кунед, баландиша ёве чанде ҳастай. Мисол даҳани киртара тайёр кардед, баландиш чанде ҳаст, хеле баландии сина чихи шумо кунша як ҷо мегиред тайёр мекунед, баъд да пешак мечаспонед. Хоҳед ним гирдакиш кунед, хоҳед рост таки секунҷа, хоҳед такша камакак ман хе чиқиртарак сердечка бори иҷаша хеле дизӯе фарқиш нестай. Баш ҳамқайки дар назар гирен ки духтаро шумо бояд вақте ки агар иҷара чен накарда ира мечаспонед дар пешакиш мумкин ки ай поён манаи да ваиш дарозӣ кна маҷбур мешавед ки ай лави доман фақат пеша бубуроре ба о вақт гилош гилбагил намеғалтанем хеле якдигараш қати савпадад намекуна пасту баланд мешава. Духтаракои аҳли гурӯҳ даҳани киртарам хеле тайёр кардем. Ростика ма дар велур дублирин часпондум. Сразу даҳани киртара даҳами велур бридам. Барои ки аптачкаш намондем худаш ғавси бад меша. Ман аптачкаша ай ҳами дублирин димш буд дублирин қати ай тарафи ростанагиш духтум тарафи мани пиштаки какеткада тоғ дода утикадина часпид. И худаш материал ай ҳам клей дора ҳам уже шохак шид. Мақсад ани хел омадак. Ина ай пешам хел. Ана ки ира духтаро даҳани кирташа тоғри мекунема. Даҳани кирташа мани баландиша. И иҷаша мани хел зада штоб анамиҷа тоғри биёя. Китфото қад тоғри биёя. Маним хел мезанем дар пешакмон мечаспонем. Духтаракои хушрӯ. Анам хел какеткара тайёр кардам пешакша. Нигоҳ кунед. Просто пиштиш да аптачка намондум. Аптачка хича ай ҳаму дублирин кардем. Аввал як дублирин клей кардем часпондем. Дуюмша гирдак брида часпонда ҳамям ранги аптачка ранги чихел даҳани киртара тайёр мекунем. Ҳам хел тайёр карда тарафи пиштиш да гардондимо утикиш кардем часпид худаш. Баъд вақте ки мемонем меркаша ки гирифтем даҳани киртара дар баланди нами баландиш чанд қадар кортон боша ҳавая мегирен. Расчёти китфтона гирем пешаки анамиҷа мода дар кора ҳози има да кишода коне ки ман расчётша ай анамиҷа гирифтагим. Ҳози анамиҷаи ман 16 сантиметра. 1 сантиметр агар айҷа дуроя 1 сантиметр айҷа мешава худаш 14 мешава. Манам хел агар 1 сантиметр айҷа дуроя 1 сантиметр айҷа тайёрш мешава 14 алакай тоғрия. Шумо расчётона гирен. Баъд анам хел духтаро нигоҳ кунед. Мана қади кирта пешакиш. Инай пиштакишни қайга бояд аймо пеш калта буд пиштмон хе дарост. Ҳамиҷа барои раса гуфта чени ҳамиҷа тоғри кардем. Барои фаҳмиш бояд абурга бифаҳмед ки тоғрия ё не. Байни ҳами кирта байни материалтон вай хои атласа велюр фарқш нестай. Хай атлас ки худаш маълум ай байниш барои ки ман хемондум 1 сантиметри ман аҷара ҳаққи мана дар болош мондум ки ҳаққи даршам бояд боша ай ду тараф. Хати аввалинара кашидем. Мана таги ҳами қати кашидем то манам ҷай омадем. Дидена манам хел. Ана ку духтаро ира яъни мекунем бо нигоҳ мекунем. Мо бояд 1 сантиметр ай боло ҷо монема. Ай ҳами нуги бридаги кашидаги то нею камакак болотарак. Мақсад 1 сантиметр дига монда баъд мебуремо ҷое ки толишни иҷаш омадаги ҳами зиёдти ки 1 сантиметр дар кунҷ мондагим ҳамура намебурорем. Манам хел барои ки вай да дарз медуроя ку. Мана расчёти иҷара мо гирифтагием ку. И бояд 1 сантиметр қати дуроя ана хеле бишава бояд. Барои ки уҷара мо намебурорем. Дар нукиш омада мебурорем баъд айни гина тоза карда бе ҷинҷак бе ҳичи бо ҳами чихел ки мондагиам ай кунҷ сар карда и тараф и хел и тараф медузем. Аҳамиятен тай кирта какеткаи мо хе ним гирдакай. Рости бад нестай.
шумо метавонед гирдакш кунед, метавонед ростак кунед духтаро, зависит аз клиенти шумо. мақсади гап ки духтаро мо ҳами киртара ҳами пешака пиртар кардем, чени пеши чени пиштакш кардем, анак вақте ки ира ки духтем тайёр кардем духтаро, баъд мемонему диққада карда ҳардиша киртаи прямоя чиша мекашем, лекалаша қолабша мекашем, ҳамун размеро қатӣ мебиремаш. духтаро баъди биридан аҳамиятен мана байнаш ман хе камка гирд боло рафтага арди тараф манаи мобайн ана ҷои хат кашидагимо 1 сантиметр поёна дидена ма 1 сантиметрга лишни мондум ҳаққи дарзма манам хе кашида баъд бировардем ана хати пештара мана иҷадай ана ку ира чихе медузем духтаро ира мана хе гардонда байнада байн туғри мекунен манам хел булавкара дамҷада мечинен баъд яи тараф то дода аввал и тарафша медузен ҳамчи хеле ки ҳастай ранги худаш полукруг мебияд чихеле мебием хе духта мебиед то исна ба бо и тарафша то метиен и тараф медузен мерен вақте ки и то мехӯрад духтаро камакак анами кинҷакдорак мешава ай моқа сер чиқрак нестай да мақсад барои ки болои иданам хеле иҷажда манам хел муҳра нигина пир мешава иҷоқа маълум намешава барои қа кинҷакдорашам накунен мешава ана духтаро нигоҳ кунен ай тарафи чапама духтум оқадар кинҷиш беҳад кинҷдор нест рости гап камакак мошина ғам дод толи ришта тинук буд дарзом тез кандак инам хе ай тарафи қафо анахе мебия як қатор строчка рафтум баъд аверлок задум бо ҳами аверлок кадаги дарзма дар болои пешак ховондум дарз қатем хе ай боло 6 строчка рафтем духтарои аҳли гурӯҳ ай тарафи росташ рости гапо и вилуре ман утюкш кардам и болошда намешакира да боло шотка монда утюкнем барои ки дарзора боди хушу бояд утюкада бояд ҷожда хушу хорава ман ай болош утюк кардам барои ки сера оно болошда ними ростшда маҳра мебиёмам хел бо даҳани киртажда мебиёд худаш мумкин ки иқак намиҷа кош това тамом агар ки нахе бардорем ис ман хел мақсад қасафет нестай ҳамаш як лихт барои ин қа беташвиш духтаро вақте ки вилур қати кор мекунен бидунед ки пеш при меҳра мешава ва нигина мешава утюкадан гирен сам главни дарстон хушу хорафтагӣ боша духтарои аҳли гурӯҳ бо диққат гӯш кунед духтаро мана нигоҳ кунед вақте ки пешака тайёр кардем болои ҳам гузоштум кушодиш ҳамун кушоди истодагиай ман то инамиҷаша фақат биридам усуш истодагиай и киртоли калонай ман размер гирифтагӣ нестим озима шумо дам мумкин ҷаша иқа гирифтом ҷаша иқа кардам шумо дам қаша бифаҳмонуму мисол баъд гирим киртаи тайёра нишон тиём и хел мисол дурух карданам намехоҳам барои қа пешаки мегӯм духтаро ман охе киртара оли пора кардам и кушодай оли сразу намехоҳам пора кардан барои ки шояд ки тай каш калон бия шояд тай каш майда бия мумкин ягон ҷош майдагӣ куна барои қа гардана фақат туғри биридагим оли китфошам калона тайкаша майдатар задагим просто майда задагим обхват грудира қариб 6 сантиметр зиёдтӣ мондагим барои гуфтан ки чиқа айдин запас дошта боша барои ҳамин ман аввал ира дастӣ медузум нигиноша тоза накарда аввал дастӣ медузонум танаи арӯзда примерка мекунем баъд ай тарафи ай дарз усу нигиноша тоза мекунам чтоб ҷои дарзо кал набиён бенигина навия агар ҷои миёнаш наозма метонистед ки ҳамҷара шумо да мисол нагум дар ютуб нишонтиём ба шумо мегӯянд чи ба шумо хушрӯ омад айма безеб и маъно дорад ки навори паси парда меган за кулисами ҳамин апайма як навор кадаги за кулисами ном дорад ҳамин маъно дорад ки мақсад вақте ки ма оли ира мепӯшонам мумкин ки ҳамин ҷош кушодӣ кунам анами дарзе ки дар ҳамҷа часпондагием ку дарзе ки чанд тақсим када часпондагием рости миёнша меёвам ҳаминҷара ба камтар дар рости миёнаш ранги витичка чиқир мерам бо бориктар мегирем мақсади гап ки ҷои миёна медурорем ира ҳамаша духтаро баъди примерка барои ин қа шумо вақте ки духтен диден ки хатоги шид ё ки нито омад шумо дарам наген ки чи ба аймо иҷаш хат омад ё ки шумо меркаша нагуфтен чихелай уҷаш чихелай инам қаша мегӯм ки духтаро ягон ҷош ҳозиражда меркаи худаш қатӣ гирифтагӣ нестай просто калон пора кадагиём вақте ки тайёр шид духтаро ана ҳамин ҷоҳои гуфтагӣ ман дар вақти тайёр мегӯм ки аҳо ана духтаро ман ана ҳамиҷада витичка кардам ҳамн гуфтагим чиқиртараш гирифтем
ана шумо агар дошта бошед духтаро манам хел куртотуна тайёр кардан гирен духтан гирен мақсад ҳар як ҷое ки нофаҳмидагитуна метавонед ки клиента файрод кунед датхонаш примерка кунед. духтарои аҳли гурӯҳ ман ҳамин куртара шумода фаҳмондум ҷои мисол нозукиша сразу хел тайёр накардам напартофтам фаҳмондам ки бисёр ҷо мешавад ки оли чен кардан дар кор метавонистам ки ҳамаша тайёр кунам гу манам хем хе кардам духтаро не барои шумодан фаҳмӣ шава ина куртара гуфтам ку айсини дрон ма дасти духтагим дарзош кушодай агар ки танг боша бо метавонем ки бикушоем агар ки кушод боша метавонем тангтар кунем метавонем миёнша гирем оли дасти духтаги айдарин дарзаш бисёрай вақте ки духтем духтаро туғри кардем дарзорам намебирему отдельно аверлог мезанем барое ки дарза ду тарафа утик кардан дар кор чихел кани пешошай ҳанам хе утик мекунем агар ай тарафи пеш гуфтам кушоди куна ай рости дарзаш гуфтам не дарзе ки дамобайна камакак ҷои миёнша метавонем гирем ай чор тарафи дарз ай пешам дора ана ҳозиражда духтаро анамиқа тайёр шид остинеш рости гап оли иҷарамо мебирем хелаш мерава агар тай кашаш кушоди кунам мо метавонем бо аиҷа убрат кунем барои ҳамин қадр духтаро ҳозиражда и тайёр нест тайёрш шумо вақте ки куртараки духтен манам ки аввал чен кунен чанд бор бабубирен остинаш аймо 3/4 каротки мебия дарзаш айсини дирин разрез мебия пешаш ҳамаш примуҳра мешава манаи поёнжда хеле шолшола кашол мешава духтаро вақте ки тайёр кишид курта полностью баъд дар видеои короткий шортс мепартом бобинед духтарои аҳли гурӯҳ кокеткаи монам хел тайёр шид прямой манам хел ҳамаша нуқта ба нуқта ҷои даркориёша ман фаҳмондум чихел ки гуфтам баъде ки барша дасти қати духтем примерка кардем бо ҷое ки кушодтар бо тангтар кардем рости гап китфои манекен камакак калонтарай китфои клиент камакак майдатар ана баъд дар дарзои ки ай тарафи қафоай амҷара камакак миёншам гирифтем остинош ҳозиражда манам хе партофта истодай кам ҷинҷак дора оли остиноша поёнша қати разрезаш обработка карги нест барои оли боя бурга мепӯшонем чанқа мақсад разрезша чанқа болотар мехоҳад ё ки камтарга маҳкам мехоҳад баъд остиношам туғри мекунем ба пурагӣ тайёр мешава ҷои нигина муҳроша ки часпондум духтаро дар видео шортс мепартом тарзи ба пурагӣ тайёриша бо мебинед духтаро